ассалому алайкум тамошобинони азизу муҳтарам, хуш омаден ба канали Бахтиёр ТГ. қурби асъори миллӣ имрӯз 6 май. дӯстони азиз меҳрубони ма, 100 евро дар Россия 6854 рубл танҳо барои шумо ва $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Русия 6500 рубл. Лайк, обуна шуданро фаромӯш накунед дӯстони азизи меҳрубони ман. 100 евро дар Душанбе 1315 сомонӣ нӯшаки ҷонат шава, шурбо шава. ва $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Ёвон 1247 сомонӣ. муборак шавад, қаторак шавад. лайкора зер кунед. ва як дона 5000 рубла дар Ёвонҷон 960 сомонӣ нӯшаки ҷонат шава. ва як дона 2000 рубла дар Хиди Куляб 384 сомонӣ танҳо барои шумо. як дона 1000 рубла дар Имон Интернешнл 191 сомону 90 дирҳам. бисёри банкҳо бародаро, ҳамаи банкҳо курс иваз намешавад. 161.50 дирҳам Тавҳид банк. Алиф банк 160 сомону 50 дирҳам. иваз нашуданаш сабабша ҳеҷ ка намедона. Бонки Эсхата 160 сомонӣ. маълумоти пурра ҳар рӯз дар ҳамин канал бароварда мешавад. Амонатбанк 161 сомону 50 дирҳам. нӯшаки ҷонат шава. тамошобинони муҳтарам, бонки Орионбанк 160 сомону 50 дирҳам. банкҳое ки ма дар ин канал номзад намекунам, номшона намегирам, ҳамашон ҳамин нархан. Душанбе Сити 160 сомону 50 дирҳам. дар канали Бахтиёр ТГ обуна шуданро фаромӯш накунед. Спитамен банк 160 сомону 50 дирҳам. бонки Ҳумо 1000 рублей 160 сомону 50 дирҳам. лайкора зер кунед. момаҷони ма ҳаматона салом гуфта истай. Коммерсбанк 160 сомону 50 дирҳам. лайк, обуна шуданро фаромӯш накунед. аллоҳ ёру мададгоратон.